ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо арзон теҷеке, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. Дӯстони азиз, имрӯз 26 майи соли 2025 1000 рубли русӣ баробар ба 126 сомонӣ мебошад. навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе, як то дигар аз шаҳри Ваҳдат ҳастанд ки хонаҳо нархҳошон арзанда ҳаст ё ки не, ҳатман дар комментария бинависем. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки заминҳои фурӯшӣ, ягон техника, мошин дошта бошед барои фурӯхтан ё ки реклама кардан, ҳатман дар ватсаби мо +7 906 095 56 86 қади метавонед муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда дар 3-4 рӯз хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. боқӣ сарбаланду хонавод бошед. ба ҳаматон тамошобини фароғатро хоҳон ҳастем. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Зарнисорда қарор дорад. дӯстон, гуфтагӯяд ки квартира сехонага мебошад, срочна фурӯшӣ бо нархи арзон 59 квадратни метр мебошад. доми 20 этажа хона қарор дорад дар 10-ум ошёна. оби свет дорад. лифт гуфтагӯяд ки ҳозирашта надорад. ба қарибӣ иншоалло ки мешавад. ва дар наздики хона садик ҳам ҳастай. дута мактаб дорад дар пешихона. маҳаллаи Зарнисор, пеши таксиҳои Ҳисор, доми Мастерок. хулоса ҳамтарафо нархи хонара 385 000 сомониш мегӯяд. касоне ки дӯстони азиз конкрет гирифтанӣ бошанд, дар рақамҳои рекламада 938 88 98 8 дар рақамҳои ватсапшон метавонед аз номи сомонаи мо арзон теҷеке салом расонед. мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Гулбута, поёни Курвонда мебошад. хонаи заминӣ срочна фурӯшиай. 3 дар хона дар 3 сотиқ замин сохта шудагиай. хоб дӯстони азиз, нархи хонара 450 000 сомониш мегӯяд. дар наздикиаш мактабу магазин ҳастай. гирду атрофи хона маҳкам ва дар масъалаи обу светиш мушкилӣ нестай. документош ҳамаш қоидавиянд. дар наздикиаш масҷиди ҷумъахонӣ ҳастай ва мактабам ҳастай. нархша 450 та мегӯяд. дар рақами 909 09 53 61 қади метавонед тариқи рақамҳои ватсапшон занг бизанед. ва дӯстон, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. квартираи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Зарафшон. духонага 52 квадратни метр мебошад. дар 6-ум ошёна ҳастай. хоб дӯстони азиз, нархи хонара 555 000 сомониш мегӯяд. дар наздики хона мактабу магазину, яъне ки ҳамин хеле чизо ҳастай. садикам ҳастай. дар масъалаи обу светиш мушкилӣ нест. нархша 555 та мегӯяд. марҳамат, дар рақамҳои 988 98 95 90 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷеке салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе якхонага пурсидагӣ будем, марҳамат, бо нархи арзонае. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Калхози Россияда мебошад. якхонага дар 11-ум ошёна. масоҳати хона 19 квадратни метр. ман фикр мекунам ки масоҳаташ кам будааст, не ки ба нархаш арзанда шерунар. нархи хонара 228 000 сомониш мегӯяд. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаи чиз дорад. марҳамат дӯстон, дар рақами рекламада метавонед муроҷиат кунед. нархша 228 мегӯяд. 077 68 93 93 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг мезанед.
дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 3 дар хона дар 6 сотих замин сохта шудагаи ошхона, баня, кухни ҳама чиз дорад. Гирду атрофи хона маҳкама. Дар масъалаи обу суд ҳечи гуфтагӣ нестай ва нархи хонара 250,000 сомониш мегӯяд. Ина марҳамат дӯстони азиз, хонара ремонтҳои беҳтарин кардагӣ 3 дар хона дар 6 сотих замин нархи 250,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дар рақамҳои 0 33 43 99 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат намоед. дӯстони азиз, 6 июли моҳ хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Гуфтагӣ ки хона дар нагони як қарор дорад, оби свет ҳуҷҷатош 100%. хона аз роҳи калон 200 метр то пеши хона мебошад. 20 метр яъне ки автобуси рақами 11 маршруткаи 12 пеши хонада мегузарад. хонахари аниқ бошӣ боз муомила ҳам дорад. Чизе ҳаст дар сурат маълумай 5 дар хона ва дар 5 сотих замин сохта шудагиай. нархи ҳамаи хонаро дӯстони азиз 650,000 сомониш мегӯям. марҳамат дар рақами 935 33 25 93 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 7 июли моҳ хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, повороти Ленинград. хонаи беҳтарин 3 дар хона ва дар 4 сотих замин сохта шудагиай. гуфтагиай дӯстони азиз ки гирду атрофи хона маҳкам. нархи хонара 460,000 сомониш мегӯяд. хонахарҳо марҳамат, касоне ки аз шаҳри Душанбе аз тарафҳои повороти Ленинград хонахари аниқ бошед, 3 дар хона дар 4 сотих замин, яъне ки баняи дарун дорад. нархи хона 460 мегӯяд. дар рақамҳои рӯи экран 936 66 72 70 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, бозори Ховаронда, яъне ки дар наздики бозори Ховарон. 3 дар хона ремонтҳои беҳтарин ва 4 сотих замин масоҳати хона. нархи хонара 550,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, гуфтага ки кухни, баня, ошхона, алохона ҳамаи чиз дорад. нархиш 550,000 сомонӣ. дар рақамҳои 0 80 04 50 қадим метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. лайкора фаромӯш накунед, дастгири шумо пешави мост. ва дӯстони азиз, мегузарем ба 9 июли имрӯза. хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар тарафҳои Семинзавод Душанбе, дар ҷамоати Садриддин Айнӣ, рӯ ба рӯи Девдара. роҳаш ба Маяк, яъне ки аз роҳи Калон то хона 2 километр транспортам ҳастай. обу свет мушкилӣ нест. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. хона 2 этажа, 2 дар хона ва дар 4 сотих замин сохта шудагиай. нархи хонара 165,000 сомониш мегӯяд. хона коробка. дар рақамҳои 944 62 47 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба 10 июли имрӯза. хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Зарафшон. хона бо хишти пухта сохтагиай. 4 дар хона ва масоҳати заминиш дар 10 сотих замин хона сохтагиай. хоб, нархи хонара баҳодори азиз 350,000 сомониш мегӯяд. боз муомила дорад. хонара биёст бибинед, савдо дар назди хона подвал дорад. дар рақамҳои 935 37 56 56 қадим метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. шербача ва апау хора боқии сарбаланду хонобод бошед. ҳазор раҳмати калом барои дастгиридон. навори имрӯза ба анҷом расед. худованд нигоҳбонтон бошад. хайр дӯстон.